Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Якум рӯзи моҳи шарифи Рамазон муборак бошад ба шумо. оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз анамин беҳтарин рӯймолу шарфҳои бозори Корвон. Ино ҳамаш доставка доранд. Ин наворам аз бозори Корвон тарафи Пажарка нолевой дарвоза, якум дарвоза, якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Анамихе румолои бобончик дора бинед, гирбишин омадагай навинка. Инора чӣ мегӯянд? Чаканнусха? Чаканнусха гирбишин япаҷон. Гирбишин бинед, чанд ранг дора. Ҳозир ҳамаш ҳар хела гил дора. Мумкина гилоша нишон тие? И секинҷа ё чоркинҷа? Ҳа, чоркинҷа яна? Ҳа, чоркинҷа румолана паҷон. Ина бинед чӣ хушрӯ. 70 сомон як вайш. Якташ нархи донада 70 сомон. Ана инош арганзо чи? Ина паҷон 100 сомон ай. Ана ин намуд арганзо ҳаст. Беҳтарин бинед чӣ хушрӯ. Рангошонам, худшонам. Ана. Ваям чоркинҷая я арганзоям 100 сомон нархи донада. Оптумда бо арзон мешава. Ами то охира як нархай. Ина инам дош гирбишинай. Ана гирбишинаш чанда? Ана инам будагиош гирбишинош 70 сомон. И тарафш арганзоҳош боша 100 сомон. Чӣ хеле диден? Ана ки мам сиёҳ хушрӯ бине чакани аҷоиб сафедиш бад фасон метова. Материалш гирбишин. Ана баъд ҳозир дӯстони азиз ана ин намуд ваё омадагиай. Ана ин намуд шарфҳои гирбишин омадагиай. Шарфҳои беҳад хушрӯ, ина гилакошон. Диде? Аҷоиб гилако. Ино чандан? Кадом апаҷон вай 55 сомон ай. Ана 55 сомонӣ будиян. Диде? Калон калон ана? Шарфҳои калони хушрӯ. Аминоям 55 сомон. Ани резинко ҳастай 55 сомонӣ. Айнай вай чи? Инай ё. 50. Ана вай вишифкадор дута монда. Ишам 50 сомон. Беҳад хушрӯ нархиш. боварӣ дорум писантон мебиёя. Доставка дорем ҳам дар Россия ва ҳам дар дохили Тоҷикистон. Ана ин намудо ҳаст. Ё зуран. Хушрӯам бастанда. Шарфо чанда? 40 сомон. Диде? Ин намудо чи? Ана ин намудо 35 сомон. Диде? Ҳаминоям чанд сорт дора. Сорти ман намедонам ба фикрам 70-80 сомонаям дора. Инами 35. Ира 35 гуфтада 35 сомонам дора. Бо айда арзон таракоям доранд. Ки вай барошон борики бадан. Бо мегзарем дигар қисми дигар материалода. Ана инора бинед, ина ино ҳамаша намо 55 сомоноям. Диде? Гирбишинои 55 сомона. И рангошай. Ҳар хела ранг. Ана гирбишино ҳастай 75 сомонӣ. Диде? Навинко. Ана миноям навинкае. Диде? Аҷоиб буд. Ина инош чанда? Иҷад ростига ман хе одам бисёр омадеста ёптавико. Ина 130 сомон. Ана ино 130 сомон. Инам доша. Як тарафш гирбишина, як тарафш ласи, итальянский лас. Ва пешангиош апаҷон 75 сомон. Ина инам дош чи? Ва апаҷон ай анамиё 75 апаҷон. 75 сомон. Ана хелиош чи? Кадом ва 120 сомон апаҷон. Ана ин мрамордорош 120 сомон. Инош 75 сомон. Ино новинкая намашон ва бо аз ана ино ҳаст. Ино чи? Шарфҳои фасон. Ҳа, инай чанда? Ва 140 сомон шарфи парпар апаҷон. Ана 140 сомон новинка. Диде чанд ранг дора мраморои фасон, а? Шарфи парпар. Дар ҳақиқатам хушрӯ. тамошобино дар кор бошад, нависед. Иам доставка дора. Рангошон беҳад рангои хушрӯ. Ина интихоби рангаш васеяй. Кадом ранге мехоҳед?
Ана инамуд парпаракош чандай ай арганзо 100 сомон арганзоҳош диде инай сафеди сиё чандай инай 70 сомон анаи сафеди сиё шарфҳои беҳтарин гирбишинанд дӯстони азиз ҳамин чизое ки ман нишон додам гирбишинанд ана мрамро чӣ мрамр 100 сомон анаи арганза уна сиё 120 сомон анаи намуд арганзош бошад 120 сомон ай вай чи инай мрамри сафед мрамр 100 сомон 100 сомон мрамри сафед ана қисми болода вай апаҷон як нархе ҳамаш ҳа чанди 110 апаҷон инамҷа ҳамаи шарфое ки мебинед кам мондаги 110 сомонӣ аз анаи сирх бардову сар када чанд сма вай апаҷон гирбишин анаи намудои гирбишин хушрӯ 65 сомон диде аҷоибот ия ай ҳамноя на диде баъзе нархҳо дӯстони азиз 5 сум 10 сум шояд ки фарқ кунанд ростига баъд аз боло шидани ҳамин нархи доллар нархҳо дигар шидана баъд ҳози доллар фуромадагиам бошад лекин аллакай ино бори нархи қимат кати борошона харидагӣ ҳастанд аз ҳамин сабаб нархҳо ҳамихе истодагиай чӣ хеле ки ба мо фурӯшандаҳо гуфтанд агар ки мисол қурби доллар ҳамихе истаду дигар қимат нашавад шояд ки баъд борои ояндае ки ино мезананд мисол мебиёранд бо арзонтарак мешавад ҳози бо чӣ доред якбор нишон чӣ мана ин тигр чи қа хушрӯ шарф чандаи 50 сомон нархшам нағз бинед чӣ фасон 50 сомонӣ ази бо ягон херанг доре ду дона монда будай барои аму 50 сомон ана инҷада инаи румоло ҳастай румоло чанди 45 сомон 35 сомон иҷада дар инаи хел ваё ҳаста инчунин гирбишино аз ино беҳад хуб харидорӣ мекунанд ин амудош гирбишиншая як чанд вақт пеш резинкаш буд ман нишон дода будам вале ҳозир гирбишинш омадагиай нархошон чанда 55 сомон и тарафаш 65 сомон анаи моделиш 55 сомон шидагиай анаи моделиш бошад 65 сомон ана инош чи марко поло мадам поло ана инам дош 55 сомон ана ино чи 60 сомон ам хеси ранг мондай и тараф чи 50 сомон то охира ами шифоноям ана бинед дӯстони азиз ино кам мондагиан барои ҳавай ҳам чӣ кардагиан распродажа 60 сомон када меша бигиред 60 сомонӣ тамошобинони азиз дар инҷа бошад ана михел румоло бо ҳаст ино 100 сомонӣ донада оптумда бо арзон мешавад дабинем рамрои парпарак ино секинҷабдиян диде ҳа рангш ҳастай баъд бо инам хе муҳрадоро ҳаст рости баландида ваям нест қулай нестай ки хушрӯ машмода нишонтиём ози наздик кунам метавонед тамошо кунед ана инам дош бошад мрамраи материалошон инош 90 сомонӣ ина хамилён астай калон калони хушрӯванд бинед велюроям 90 сомон а велюр бо мешава 80 медодиян велюрора ина бине бо дигар ангошам мебиёя ҳозирашда бардовуш мондагия дигар ангошам рӯзои наздик мешава метавонед нависед мо доставка дорем бо ҳамин дӯстони азиз видеои имрӯзара ҷамъ баст мекунем боқӣ саломату хонаобод бошед хайр як чиз дигар чанд будан инео хушрӯ ҳамашон 45 сомония анамино ҳамаш 45 сомонӣ румолои калони занона барои модаро